Фирӯз Сангов ва Муҳсин Муҳаммадӣ муаллифони голҳои дастаи Соро гаштанд. Чанде пас албатта дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд маросими ҷоизасупорӣ баргузор мегардад. ҳоло бошад аз давраҳои такрории ҷолибтарини ин рақобат мо ҳаловат мебарем. Мада наушники чиқад газаед? Рация хати. Аҳа. Ин ҷада оли чӣ мезананд? Соро мезананд, мегириша? Акмал камерада овози акма гирён кун. Ин акмал. Акмал гӯш меҷабиё? Акмал. Бра кашф забук кё ҳаҷа табиқат соро чесно мезананд. Камера бегира даста ё бизана. О, бра килёс мезананд. Я бача мебошад шабан камза. Засти да ки дар уҷа. Рация чӣ? Чӣ мегӯӣ? Аҳа. Рация хати гап зана, ман наушник надорам.